G Blacklist Ilyos Канали мо дар сомонаи YouTube Xavi TG Free Boys Records Бо ёди ту, ёди чашмои сиёҳ дар дил ҳиссиёт дар пеши чашм мо хиронигот никоҳи ту гузашт ай рӯзе метарсидим ӯ рӯз омадак ба сарам ай тарсам меларзидим ки чӣ хе мешава ҳаётам баъди рафтанат ман дурӯғ набофтамат сидқан дӯст доштамат ёфтамат дар ҳаётира гум кардан намехостам ман гӯё дар ай ростам якимро шиқд месам аз сухтесам аз дидесам рӯзои бадтарина дар ҳаёт паси сар накам рӯзои беҳтарина хати ту бидандам ҳар рӯз мон ба ҷанги разбор буд ҳардумон қаҳрии чанд рӯз диломон беқарор буд некем ӯ вақто дига буд ту ними ҷони ман будӣ ман ними ҷони ту ранги нини дар ҷонам будӣ чизера сахт дӯст бидорӣ ӯра ту гум мекунӣ дар ҳаёт ҳамин чиз роста ина ту туй мекунӣ некем ӯ шаҳма нестам чизера ман дидестам дар бари дига кас ростай дурун ба дурун мурдестам ба ёд дар пеши барам биён биё барма алоқа дар баҳром ки биё ман порос нестам хондесам реп дар васлш баландномша гирифта ҳама нигоҳ дорам ама боша шиштам гириста ёд карда чашмои сиёша ӯ хурдагоҳ биникоша фаромӯш кард ваъдаҳоша охирон нигоҳша фаромӯш накардам ман охирон гапоша бира ту дурдафша нести нобуча гуфтак тарафи май ту болоша ман ёфтам дилам дига порашид ман ӯра дӯст доштам мега тарафи ман ту дига дар корум нести мирти хаёми ошиқ ки то ҳол ошиқиш ҳасти ёдиш мекунӣ шабо ғамиш чашмота тар мекуна ав боша ҳозиро язнара бағал мекуна келинчай дигар хонаи мада дига бегонаи ҳамаш дар фикри тай ту мада ягонаи девонаи хаём ту ҳархела фикро мекунӣ шав ба ёдиш тек нависта репота бисёр мекунӣ ради ту ранги ту намиёвум банди ту да гарданам овезон сабаби марг миту кам мекуна умри мара ғами дарди ту ман қасам хурдум дига ошиқ намешам баъди ту Xavi TG портали репои шиқӣ ва ғарибӣ